Ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, бардораи азиз, апа модарое ки тамошо мекунед. Ҳама шуморо хушомадед мегем ба канали Авиакасаи Толибов. Имрӯз 18 июни соли 2025 эфир сар додем. 1 соат дар эфир мешавем. Марҳамат бардораи азиз, апа модарое ки тамошо мекунед. Рози касе ки дар эфир медрояд саволу ҷавоб мешавад оиди нарх навои билет. Марҳамат шумо саволотонро нависед, вобаста ба билет бошад ё ин ки нарх навои билета метавонем пурсем, кадом моҳда дар корай, кадом рӯза дар корай, числоша гап занед, ҳамаша гап занед бардораи азиз. Мо дар ҳамин прямой эфир хонда ба саволои шумо ҷавоб медиҳем. Баъд нукта намонад ки билети ҳавопаймо дорем ба тамоми рӯи дунё. Хулас метавонед авиакасаи мо истифода баред. Электронный билет мешавад. Касе ки билет харидани бошад, ина номерои WhatsApp сохранӣ мекунед. Дар WhatsApp мо сурати паспортотонро рӯй мекунед ва мо билетҳои шуморо оформ карда бо дами WhatsApp шумо рӯй мекунем. бардораи азиз, ина марҳамат кунед. Саволотон бошад, саволоро дар прямой эфир бардораи азиз тиен мо ҳаминҷа хонда ҷавоб мегардонем. боз як дақиқа бардоро бахшиш заряди компютерро мезанем. хуш омаден нафарои ки нав дохили эфир мешавем. бардораи азиз, ҳама каса хуш омаден. дастгирӣ кинен эфиромонам як донагӣ маълул нашавад, як донагӣ лайкорам бумонем. бардоро хеле бид эфирам накардем, як ҳафта борӣ мешавад эфир набаромада будем. бардоро ба қадри имкон эфир мебироем. шумо хай суҳбат мекунем. бардоро оз як дақиқа мехонем, саволоро мехонем ва ҷавоб мегардонем. бардораи азиз, касе ки тамошо кардаиста бошад ҳаминҷа нависем ки эфир мо чӣ хеле мечаспад намечаспад. ҳаминро нависем барои ки да телефони мо камкам часпидесай. хоҳиш мекунем бардораи азиз нависед ҳамин эфир мо чӣ хеле мечаспад намечаспад. так азизулло нависта, азизулло зайнолзода. ассалому алайкум бародар, сози хуби илтимос ака ай ҳами рӯз то 25 душанбе пул кува бин кадом рӯз арзонтар бошад. пешакӣ раҳмат. ва алайкум салом бародар. душанбе пул кува яъне ки душанбе Санкт Петербург. ҳозир мебинемш бародар. ҳозир мебинем. душанбе пул кува Санкт Петербург. аки рӯза неста ё ай пага мебинем нарх навоша. барои чӣ рӯза аллакай тамом шуд. ҳуснидӣ нависай. салому алайкум брат. ва алайкум салом. раҳмат брат нависай. саломат бошед бародарҷон. бардораи азиз, касе ки тамошо кардаиста бошад
илтимос нависен, ҳами эфир мо мечаспад ё ки не? ҳами телефони мо да кам-кам часпидеста. Да ман худам нигоҳ дорум, онҷа нишон метиҳад ки часпидеста. шумо нависед, шумо да чӣ хел нишон метиҳад? хоб ҷа бародар ай душанбе пулкова пурсида буд то 25 то 25 бародар пурсида будин. ана ҳозир бинем. Так. Душанбе. Санкт-Петербург. Душанбе Санкт-Петербург. Варианти ай ҳама арзонаш бародарҷон 20 ё 24 мешавад, ё 25. нархи билет 34800 рубл мешавад. Ай душанбе яъне ки Санкт-Петербург омадан. Оака кам-кам мечаспад. Значит, ҳамадам хеле. Модам часпидеста кам-кам бародаро. Ами эфирмон. хай суҳбат мекунем аку. Эфира сар додагием намероем. ҳаминҷа як кам-кам суҳбат мекунем, бародаро дуроян нарх навои билета гап мезанем. баъд касе ки дар эфир иштирок карда наметавонад бародаро, шумо касе ки баъди эфир тамошо мекунад, ина номерои WhatsApp бародаро гирен сахранӣ кунед, дар WhatsApp занг занед, прамои гап мезанем то соати 11 шаб ба вақти Москва. мақсад ки кор мекунем бародаро. ҷа бародарга душанбе Якутия пурсидиям. душанбе Якутия вариант ба пересадка мешавад бародаро. ба пересадка мешавад хулас. азиз Шохоҷаев, ва алейкум салом. акай толиб эфир кам-кам мечаспад, ҳозир созай. саломат бошем бародарҷон, ҳазор раҳмат. раҳмат ки медироен, тамошомон мекунен, лайкотонам бумонем бародаро. як ҳафта шид эфир накардем. ана хулас чӣ навигарӣ? Навигарӣ билет қиматай, айснам қиматай, ай душанбе омаданам қиматай. хулас чӣ омадан бошад, чӣ рафтан бошад, ҳозир ҳамаш қиматай бародаро. пеш ихе набуд. пеш агар рафтан қимат мешид, омадан арзон буд, ё ки омадан қимат мешид, рафтан арзон буд. ҳозир бигем ё мери ё мебиёӣ бародар, нархи қиматай. ҷа занг задиста. алло. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Ака, Санкт-Петербург, Душанбе, дим число да. Чанд сумай? Ҳозир як дақиқа мебинем ака. Так, Санкт-Петербург. Душанбе, дим число. ҳозир як мебинем. Так, дим число.
Так, дуюм числада Санкт-Петербург. Розя. Так, значит, 24500 рубл ака нарх билет. 24500 аванан хали ака. Майлиш саломат бошад. خب عزیزالله نویسته رحمت ака кай арзон мешида бошад душанбе Санкт Петербург. намедонем бардори азиз ҳамин нархи навои билета бисёри бардору мепурсанд ки ака билет кай арзон мешава ждат кинем арзон мешава. мақсади чиз номаълуме бардору мо ин чиза гуфта наметонем ай пеши худмон. мақсади хеле информатсия ягон авиакасада неста. ягон авиакаса намедона ки кадом моҳда чанд сум мешавад, арзон мешавад, қимат мешавад. ин чизоро бардору номумкин аст мақсад муайян карданаш. ин вақт нишон медиҳад чӣ хел мешавад нархи нав. дилшод қадамов ва алейкум салом ака хуш омадем. 2 июлда Москва Самарқанд мегуфтем чанд пула як зана қатъи духтарчааш. 2 июлда Москва Самарқанд ози мебинем ака. так Москва Самарқанд 2 июл гуфтем бародар бо як як духтарчаи 5 сола. духтараки 5 сола оз мебинем. так варианти арзонаш бардорҷон ҳардуш 24300 мешавад. вариант бе багаж айнекем 2 июлда. агар багаждор гирем бо ягон сум хуш мешавад, мақсад қиматтар мешавад камтар. бармаро билетҳои ӯзбекистона хай ба фикрам ҳама аллакай медонад ки вариантҳо дорад. бе багаж метавонем бигирем арзонтар, фақат ручной дорад. билетҳои химо надорад бардоро. забирова ҳо нависта. инам хебардорҷону хуш омадед нафарое ки нав дохили эфир мешавем. бардору авиакаса ҳастай онлайн. билетҳо ба тамоми ҷо ҳастай электрония. баъд бардору як хелеш меган ака мо билета чӣ хай даст шумо мегирем. мо билетона дар WhatsApp рӯй мекунем бардору. билета шарт нест шумо чоп кунед. фақат загранпаспортона дар дастон мегирем, аэропорт мерем ва регистратсиони стойка мегӯянд. вақте ки ҳамунҷо рафтем шуморо чӣ мегӯянд? якум савол паспорт битен мегӯянд. шуморо ягон кас намегӯяд ки билетона нишон диҳед. вай чоп кардан ин чиз дар кор нест дига. фақат загранпаспортона мегирем, мерен аэропорт нишон метиҳед, мегзарем. баъд ҳамун посадочни талон метиҳандтон. вақте ки регистратсия гузаштен багажтона меспорен. ҳамун посадочни талонда ҷото нависагия, ҷои чандума чия, фақат ҳамуро гум накунед шумо. ай билетҳое ки мерен авиакаса
чоп мекунед, мегирен ва чизо тамоман дар кор нестанд бардоро. масалан нафарое ки ами авиакассаҳои офлайн мераванд мехаранд, чоп мекунанд, дастшонда мегиранд, ӯ чиз дар корам нестае. инам хе мешавад бардори азиз. баъд рейсҳои поездам ҳастае дохили шаҳрҳои Россия. Поездам дорем, автобусам ҳастае фақат дохили Россия. Поезд надорем, ё ки бисёр бардорон мепурсанд ки ай Москва ё ай Волгоград Душанбе билети поезда бардоро фақат иҷозати фурӯхтанаш ҳозир фақат офлайне. мақсад ҳам авиакассаҳо ЖД авиакассаҳои ЖД вокзало мерен, ай ҳамунҷо билети поезди Волгоград Душанбе ё ки Москва Душанбе мегирем бардором. хе дига беғарзи ҳамун авиакассаҳои ЖД дига ҷода мақсад фурӯхтанаш манъ шидаги. Хаям хе пеш буд онлайн мешид харида, ҳозир намешавад. Хулос ҳозирашна ҳама хешидаги бардором. ина марҳамат кунем. агон саволо бошад нависен, то ҳамун чени медонистагимона бардори азиз ба шумо ҷавоб мегардонем. чизеро ки дар таҷрибаи коримон дидем, ай ҳаваш мода гап мезанем бардоро. хоб намарҳамат кунем бардоро. инҷа бардор ай хуҷанд ба якут, хуҷанд ба якут 12800 хуҷанд ба якутия пересадка хати. ТЖК ва алейкум салом. Ака билет чӣ хел шуд моҳи август арзон шуда Вунук-ва Душанбе? Ва алейкум салом бародар. Вунук-ва Душанбе моҳи август. Рости я моҳи август надидам чанд қашид. Ҳеҷ кам интересоват накардай. Ҳозир мебинем бародар. Моҳи август да. Так, значит хайна биё 1 август мебинем Вунук-ва Душанбе. Ана ҳозир як дақиқа. Так моҳи август ҳозираш да арзонаш 23500 рублай бародар. 23500 Вунук-ва Душанбе моҳи август. ба фирма ҳамин хел буд, ҳозир чӣ нашида. ана арзон нашида бародар. Ҳамин як ҳафта пешам ҳамин нарх буд. Хулас арзон шидагӣ нестем бародар.
саҳария ё ки бега мепара саҳардай ака саҳардай соати 7:50 да так саҳардай 7:50 да ози ами рейсои вунуку а душанбе бардору хела шид ки саҳара 1-2 моҳ шид зиёд шид даже рейсои шав надорад ҳамуман пеш буд ози нест бардору ин ами хеле хулас нарх навои билет рафтан омадан қариб ягай арзон шидагӣ нест хулас жуковский душанбе моҳи август да жуковский душанбе ози так жуковский душанбе моҳи август да так 23 000 рубл бародарҷон варианти ҳама арзонаш 23 000 рублей жуковский ба душанбе ишам моҳи август да бо арзонтар ҳаст ане уже июле моҳи июл мешади хулас август ҳамун 23 000 рубл мешад варианти ҳама арзонаш бародарҷоно саволотон бошад марома саволоро нависен ана саволо набошад хай эфира мо чико кунем ҷанбаҳс чӣ кунем бардоро ҳаминҷа чанд бардоре ки навистан саволошонда ҷавоб гардонем марамак шуморо саволотон бошад нависен дар ин прямой эфир чӣ чизе ки шуморо под сомнение мемонад ё ки хулас саволотон бошад пурсем бардоро саволо набошад 1-5 минут пас эфирам ҷанбаҳс кунем баъд касе ки билет мегирад бардоро дар WhatsApp занг занед бода уҷа пурратар гап мезанем соати чанд чӣ хел ё ки занг задан нахоҳем галасовой кунем мехонед ҷавобтон медиҳем сообщение нависем сообщениётон дам ҷавоб мегардонем хулас чӣ хеле ки шуморо маҳбуб бошад Шереметова Бухтар чанд сум моҳи август да ози мебинем балда Шереметова Бухтар так раисои Бухтар бардоро сократит кардагиянд яъне ки дар як ҳафта 2 бор мепарад рӯзи душанбею сешанбе дигар рӯзода рейс надорад Шереметова Бухтар так моҳи август бародарҷон 20 так
26000 рубл варианти арзонаш. Хулас моҳи август ҳамаш 26000 рубл. Фақат рӯзи душанбею сешанбе рейс мешавад. Як ҳафтада дута рейсай. Тамом дигар рейс надорад. Шереметово ба Бухтара. Бардораи азиз, саломат бошем бародар. Эфира ҷамъбаст мекунем. Бардорҷонов, эфира ҷамъбаст мекунем. ҳазор раҳмат нафарое ки даромаден, лайк монден, дастгирӣ мекунен. Бардоро каседе ки апҳо модаро каседе ки билет дар курай, ина номерои WhatsApp мараман муроҷиат кунен. Ози мо эфир мебуроем, дар WhatsApp мешем. WhatsApp кор мекунад. Саолотон атен, билет гирифтанӣ бошен, паспортотон роӣ кунен, баъд илпар метавонем билет харидорӣ кунем. Билетҳои шуморо ман худам афорид мекунам, худам ҷавобшона метавонам. Мақсад чӣ камбудие ки шава бардоро. барои ҳам баъд илпар метавонем муроҷиат кунен. Ина номеро касе ки агар ҳозида нахоҳа ё вақт надошта бошад, пага аз соати 7 саҳар мо кор мекунем то 11 шаб. Ҳар рӯз кор аст, выходной надорем. خب استفاده برین ای همه خدمت رسونی ما زیاده از 3 سال میشد که تجربه کاری داریم، کار کردیم. خداوند نگهبانتون تا افیر آینده کوشش میکنیم با پگاه افیر کنیم. نرخ نوی بلیط گپ زنیم در پرومو افیر.